салом дӯстон, хушомадед ба канали пухтупазҳои хонагӣ. Аз сабаби серкор буданам видеокора натавонистам. Мана конкурса сар кардем. Мана тӯҳфаҳо ки шумо шинос барои якумҷо кастрол, дуюмҷо мошиничаи чокдӯзӣ, сеюмҷо блендер, чоруму панҷумҷо чойи хушк бо бокал. Шарти бозӣ мо чӣ хел? Масалан гирем, шумо таги ҳамин видео ба комментария менависед. кадом мавзӯъ бошад, метавонед аз мавзӯи падару модар, хай ватан, дар бораи канал, чӣ ки мавзӯъ ба шумо маъқул, метавонед поини ҳамин видео менависед. ҳамин комментарии шумо барои одамон ҳамин маъқул шуд, лайк мондан. Комментарии шумо ҳамин 400 лайк гирифт, ҳамин кастрол насиби шумо мегардад. 300 лайк гирифт, мана ҳамин мошиначаи чокдӯзӣ. 200 лайк гирифт, блендер. Мана хай чойи хушку бакалаша худомо маълум мекунем. агар шумо ҳамин кастрола бурид, хай бурд кунед, насибатон гардад, ман бо воситаи почта ба шумо роя мекунам. Дига шаҳрба бошед, ман почтакитӣ роя мекунам. Агар нею шумо почтакӣ сарукор гирифтагӣ набошед, ҳамин кастрола ман шумо ба мегузаронам. Картатон ба шумо анами канали пухтупазҳои хонагӣ мехаред худатон ба. Шарти бозӣ мо ҳамин. ва боз ин ки шумо метавонед ёру дӯстаи каналба даъват кунед. Амон ёру дӯстатона даъват карда силкаи канала видеои роя кунед амон дӯстатонба ва дӯстатон дар онда комментарии шумо нависдагӣ ба лайк монад. Бо хай лайки шумо зиёд мешад ва боз ҳамон одам меҳмони канали мо мешанд. Барои ҳамин мана шарти бозӣ мо анамин. Шумо метавонед ҳамин комментария нависед, 400 лайк гирифт, насиби ҳамин тӯҳфаи кастрол мегардед. 300 лайк гирифт, мошини чокдӯзӣ, 200 лайк гирифт, блендер, бо хай наша худомо маълум мекунем. Мана ҳамин тӯҳфаҳо анами канали пухтупазҳои хонагӣ. Бозӣ мо 2 ҳафта давом мекунад. 2 ҳафта. Мобайни 2 ҳафтанда баъди 2 ҳафта мо ғолиби бозия эълон мекунем ва тӯҳфаи роя мекунем. Хай агар кики бурд кунад, бо ман номери телефон дода бо қатиш суҳбат кара, хай почтая маълум мекунем, хай бо давомаша бо видеоҳои ояндаба хай маълум мекунем. Мана бозӣ мо сар шуд анамин рӯз. Метавонед комментария нависед, ёру дӯстаи даъват кунед, соҳиби тӯҳфа шавед анами канали мо. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.